Ассалому алайкум, духтарако, созен, хубен, саломатиёй, ҳама хубай, духтаро. Итальянскоро ёд карда будем, ина, духтарако, новинкош бо омадай. Ира ба хотири якум навор кардем, анамин чиза дорем ҳозир наличи. Бисёртон мепурсем, тамом шуда буд. Бо, духтарако, грандиозный акция, нархошонро арзон кардем. Ай 240 сомон омад 210 сомон шудагай. Ина касе успеть кард, наличи ҳозираша дорем, духтарако. На касе харидорӣ кардан мехоҳам, марҳамат. WhatsApp дар рӯи экран метавонед заказ кунед, доставка дорем. Ним моделшам 210 сомон, духтарако. Ҳамаш хай, хулоса навор имрӯза мешавад, материалҳои 210 сомона, духтарако. Аҷоибот, хушрӯ. Хоҳиш мекунам, духтаро, WhatsApp да нависем, фақат WhatsApp қати кор мекунем, дар WhatsApp ҳаматона успеть карда ҷавоб метиҳем, духтаро, дидед? Не модел, духтаро, глинавай. Хушруги кухтара бинен. Не ирам, духтар, нем ина мигал аввал да навор доштем 240 сомон буд, тамом шудаги буд, ҳозирашда ҳаста ин наличи. 210 сомон, духтаро. Ни гулчара бинен, чӣ хел хушракай, гул майда майда ҳай. Ирам ҳамчунин, духтаро. Биваш ҳамаша накшо бумон дарушон суста. На, духтарако. Накше. На, духтаро, ма мегум накше, ма мехоҳи атата нишон диҳем, меган не, ҳамаша бибинанд чӣ хеле ай. Мақсад ки кор ба меҳнат мешава. Ини, духтаро, нира мепурсе, нигоҳ кунен. Аҷоиботи бад. Нигулчарам аҷоиб хушрӯкай, нигоҳ кунен. 210 сомон, духтаро. Ҳар рӯз ячи арзон шудестай, касе харидорай, марҳамат. Нархи оптови ячак арзон меша, духтаро. Бисёротон ҳам арзон мекунед, ай нархи худаш арзон мекунед, духтарако. Диден, гулшан немхе нишон метиҳем, ини я. Чӣ? Ман букта мепӯшидӣ, савдо мекардем. Духтарако. Ҷамъ накун, ҷамъ накун. Шабинане, қахшурувай. Сабр, сабр. Ина, духтаро. Ира хушруги шабинанда. Оранжевый. Қиматай. Лекин кити ҳамиён ма арзон додистам. Сифаташ гап нест. Иш, духтарако, қиматай. Ирам ба нархи меомете. И сифаташ ай ино камтарак фарқият мекунад, духтарако. Мақсад бор қимат омадагай. Нархи ҳамиё метиҳем. Бояд 250 боша ҳозир. Гап нест просто. Нишам аҷоиб буд. Необычный. Дидем, химонеша. Қахшрай. Ахир кушод. Ваҳ, духтар. Кушта кади бо? Ира бинен чӣ хушрӯе. Кушта кади бо? Иша бинен хушрӯ гиша, духтарако. Вавай. Бахто накшо диге, ҳамҷа бумон хе. И видеоам дига накиштам, дароз бачи сторис кардан давае, да. Ира бинен чӣ хушрӯакай. Яктай? Ба худо, духтаро, аи я либос монда буда, хай мондем шак набоша, мегем нест, тамом. Я либосоз дар сторис мефурӯшум, ютуб даги успеда мекунам, сториси ватсап да мебинам. Киртаи Салимай. Ин нафам чӣ хандесе, ҳеч намегад. Номи ма Латофа, духтарако, номи кирта Салима, номи ишам Салима. Ина, духтаро, не як шаб не, духтаро, чӣ хушра гулкалон мепурсем бисёриятон, гулкалон, духтаро, биё. Дидем, ду модели дигар бая наоварди, но серангара биёр, чорангай. Ба, духтарако, ин ёрам ҳаста, нигоҳ кунед, ёрам аҷоиб буд, хушрӯ, чорта расцветка дорад. Ташисе курта небидед, чӣ хушрӯ, духтарако. 210 сомон, грандиозный акция. Биё. Ина духтаро бо ниглам нишон тем да байни рангон. Ҳеҷ гап надора. Ду бор бинан нехе чиза. Мо пас пас ҳарчи бегем механдем. Иша бинен чӣ хушрӯай ваҳба. Аҳи чор расцветка духтаро 250 сомон буд, ҳаматон медонед. Ҳозир духтарако 100 210 сомон шудагай. Каси оптой мегира бо арзон мекунем, бо 100 гуфтам. Нархи бесанга гуфтесам 190 сомон. Аҳи бесанг дорем духтаро 190.